Салому алайкум, ака Искандар. Комилҷонум. Ака Искандар, ҳамун боғе омадӣ навор кардӣ 1 гектари анори саҳрора. Неда ман успед кардам, маҳкам кардам. Пеша ин барг задан. Анор ҳамаш аз замин хобондем, алафа бор кардагием. Як хинак ака беташвиш шида то моҳи феврал 40 хурд биромад, баъд насиб кина бо тоза карда бировардан, қомача рост кардана сар мекунем да. Инами ҳамаш аноран ина. Ама омадӣ тамошо кардӣ, дар дарунаш гаштӣ, навор кардӣ, инами ҳамун боғай. Заминда хобондем дарахти анора, болоша маҳкам кардем. Хай боқӣ сарбаланд бош, ака Искандар.